ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. ҳозир ман мехоҳам барои шумо якчанд намуд паплиное ки ҳам доинган ва ҳам дубайскиян, инчунин сангҳои дизайнерски доранд. ино распродажа шидагӣ ҳастанд бо нархи нисбатан арзонтар аз он нархҳое ки мисол буданд. мехоҳам нишон диҳам. масалан бинед, имрӯза паплинора шумо дизайнерскиёра аз 140 сомон то 160 сомон харида метавонед. чӣ тавре ки медонед, аввал аз 170-80 сар мешид. ҳозир боша дизайнерскиё аз 140 сомон сар меша. қиматаша нами дубайскиёш мисол кадомиш ки таи 200 сомон буд ва ё ҳозир 160 сомон шидагиай нархи вайш фурӯшуш. марҳамат нависед, распродажа шидагиай метавонед ки дастрас кунед. беҳад паплинои хушрӯви фасона, ҳамаш чӣ тавре ки гуфтум беҳтарин сангҳои дизайнерӣ кати. хулас аҷоиб паплинои фасон. ина бинед чӣ қадар гулошонам хушрӯванд, худошонам хушрӯванд. бисёр одамое ҳастанд ки мисол подписчикое ҳастанд ки аз аввал моро тамошо мекунанд ва медонанд аллакай ки ино чӣ нарх будан аввал. набинед и видеора ма аз тарафи корвон, тарафи пажарка 319 контейнер ба навор гирифтагӣ ҳастам. якум ряд, ноливои дарвоза, якум ряд. метавонед биёед бинед хитон. мисол омадед гап занед чунаки мисол мода паплинои распродажаи аз 140 сомона ҳами дизайнериёра нишон диҳед. ба шумо нишон метиҳанд, мефаҳмонанд. набинед чӣ қадар дубайскиёшон хушрӯ, аҷоиб фасон. чӣ тавре ки гуфтум дар инҷа ҳам нархи доингай ва ҳам нархи дубайскиай аз 140 сомонӣ сар мешавад то 160 сомонира сангҳои дизайнер. ана ин сангҳои сетагашам ҳастай. сангҳои сетагаш бошад 100, агар хато накунам 160 сомонӣ. ино дар вайкадагиай дар материалҳои дубайскӣ ороиш дода шудагиай. аз наздик бо хушрӯтарак метова. ин сангҳои сетагай 180-200 буданд. ҳозир бошад як нархи мисол 160 макати. ина ин намудош вай сангаш кам буд, арзон буд. ина ин тарафда араб гулако омадагиян. ино бошанд доинго, беҳад доингои фасони хушрӯ. марҳамат дӯстони азиз, нависед. доставка дорем, тавассути почта мо равон мекунем ва метавонед ки дастрас кунед. хулас нигоҳ кунед чӣ қадар материалҳои хушрӯ, паплинои хадавои ҳамаш. инами зардое ку гулои зард, ҳам гули майдаи фиолетови дора, ҳам кабуд. ҳаминора ҷош омадагиай 250 сомонам мефурӯхтанд. ҳозир боша ино ҳамаш мисол 150, 160, 140 мисол дигар намудош ҳамхе фурӯхта шуда истодай. метавонед ки бихаред ва барои хитон мисол барои курта ё ин ки барои фурӯш захира кунед. на марҳамат, аҷоибан. ина гули дигашай бо доинго. чӣ тавре гуфтум, инҷада ҳам доингама ба навор гирифтагӣ ҳастам ва ҳам вая материалҳои дубайскира. мисол кадомиш ки дар кораи шумода агар гирифтан хоҳед, пас суратша гирифта аз анамин WhatsApp, аз анамин видеои ма скриншот кунед, дар WhatsApp нависед, партоед суратша. ма ба шумо мефаҳмонам ки чанд сомонашай. набинед анами зарде ки ина мисол вай дораку 4 кунҷа буд, ваям қиматӣ буд. ҳозир боша мисол нархи дастрас кати пешниҳод карда истоданд. ина бинед ишам чӣ қадар хушрӯ, сангчоошон аҷоибот. иҷое ки ман видео мекунам ҳамаш бо сангчоошон, сангчои якум сортаи сангчое ки мисол хушрӯ задагиай. анами гуле буд ки материале буд ки мисол як бор омад, тез тамом шид ва ҷош омада буд беҳад қимат фурӯхта буданд. вақте ки ҷои дона фурӯшо мерафтӣ нархи баланкати пешниҳод кардагӣ буданд.
ина бинед, ина гули мармелад, иша мармелад меган инамуда, марадуга мегум, и мармелад ном доштай. Иша минем хел дубайскияй, ҳозир распродажа шудистай. Доин гош мисол аз 140 сомон сар мешава ва хушрувош боша, мисол ами дубайскиёра як намуди хушрувош 180 сомон. Намарама дӯстони азиз ба мо нависед.